бисёри ҳамин проблемаҳои зиндагӣ байни зани шавҳар хеле содаву осон метавонад ҳал шавад. Бовар кунед. Як сир дорад ки ҳамин сирро ҳозир мегӯм. ҳатман ҳамин рилса сохранит кун ба дугонатам фирист. сире ки зиндагии шуморо метавонад тағйир диҳад. Медонед чия? Тайёрӣ? ин суҳбат бо якдигар. Бале, ана ҳамин суҳбати оддӣ бо якдигар. Хай оддӣ не, ҳамин суҳбат кардан, гап задан бо якдигар. ин ҳамин метавонад кулли зиндагии шуморо тағйир диҳад. агар шумо ҳар рӯз бо якдигартон бе телефон, бе фарзандо ним соат, ҳамин 30 дақиқа, 20 дақиқа вақт гузоред, суҳбат кунед, ба ёд биёред ки шумо танҳо падару модар нестед. шумо касое ҳастед ки якдигарро дӯст медоред ва ин оила ба туфайли шумо истодагӣ аст. бовар кунед, ҳеҷ вақт он меҳру муҳаббат аз дили якдигартон кам намешавад нисбати якдигар. барои ҳамин иро нодида нагиред. ҳатман суҳбат кунед. фақат суҳбат дар бораи шир несту, равған несту, кӯдак ду гирифту, кӯдак касал шуд набошад. дар бораи якдигар суҳбат кунед. пурсен. шумо одами бегона нестен ку. шумо касое ҳастен ки якдигартонро дӯст медоред.